ки зарядаш 1,5 рӯз свободӣ мебарад. Телефони Power 7. Ин телефон хубиш ҳамин ки батарейкаи телефон 7000 мА часп мешавад ки зарядаш 1,5 рӯз свободӣ мебаратонад. Вой ҳама хубиш дар чия ки дар дохили комплектатсияи телефон якта кабел Type-C ба USB оригинала компанияи Tecno, блок питанияи 45 ватта, якта дига защитная пленкау чихоли прозрачный аст ки прозрачный хеле необычный жесткий метавонед ки истифода кунед. Телефонҳо не хеле дизайнои необычный доранд. Ва телефон бошад процессори Mediatek Helio G Ultimate мешавад. Helio G 100 Ultimate мешавад. Камераи телефон 108 мегапиксел, экрани телефон боша Full HD 120 Гц кор мекунад. Телефон бошад ҷои зарядтакш Type-C, колонкаш стереодинамика ҳамаи тарафи боло, ҳамаи тарафи поён мехонад ва тарзи кор карданаш ҳама ба шумо нишон медиҳам. Хитон бинед ки телефон чӣ хеле кор мекунад ё намекунад дар комментария ин телефонро хитон оценид кунед. Чӣ хеле гуфтам 120 Гц плавни экрани телефон кор мекунад ва тарзи камера карданаш бинед ки телефон 108 мегапиксел сёнка мекунад ва хитон ина бинед ки телефон чӣ хеле качествакати камера кардест. Ва дар якчанд функсияҳое дорад ки телефонро бо метавонед ки дар навигатор, дар доставка яъне ё ки процессори игравой дорад ки метавонед кам-кам играан бозӣ кунед. Нархҳои телефонҳо бошад дар магазини Realphone. Чанд сом? Телефон мешавад 8 ба 128 ва 8 ба 156 мешавад ки нархҳои телефон дар магазини Realphone 128 тагаш 14,5 рубл, 156 боша 16,5 рубл. Ба ҳамин нарх хир метавонед ки соҳиби ҳамхири телефонҳо шавед. Рақамҳо дар рӯи экран барои муроҷиат доставка бошад ба тамоми шаҳру областҳои Россия ва ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон дорем. Дохили Москва да бошед то метрора доставка хоҳем кард.